Ты на улицу! Вот, обезьяны, ёбаные. Быстрее, блядь! Бегом, сука! Вот, смотри, пошел, блядь! Бегом, блядь! Бегом! Пошел, блядь! Пусть, смотри, сука, пусть, Все, блядь! Гуськом, блядь! Ой, идешь, сука! Ползи! Лево! Лево, лево! Быстрее, давай, скорость надо! Да, да. За голову! Бегом, блядь! Бегом! Бегом! Пошли! Понятно, бегом, сказал! Спускайтесь, спускайтесь. Шлем на голову! Спускайтесь. Не надо показывать сюда, спускайся. На голову руки, блядь! Бегом! Движение, бегом все! Бегом! Бегом! На голову руки! На голову руки! Ах ты, блядь, ёбаный! Сюда, куда, сюда! Кричи, блядь, блядь! Руки за голову, сука! Руки за голову, блядь! Что тоже тупой, блядь? Руки за голову! Руки за голову! Руки за голову, блядь! Дӯстон, дӯстон, ин инҷоро як бори дигар назар кунед. За голову! Инҷоро нигоҳ кунед. Диде, чӣ хел зад? Ин магар обшавии пирёҳост ё аз байн рафтани ҳуқуқи инсон, аз байн рафтани шахсияти инсон, номуси инсон, шарафи инсон? Магар ин шаҳрванд нест? Магар ин инсон нест? Магар ин зистан намехоҳад? Магар ин магар ватан надорад, кишвар надорад? Ва ҳама ин ҳамватани туст, ҳамкишвари туст, ҳамсафи туст, ҳаммайҳани туст, ҳамхуни туст. Ҳамира Эмомалӣ Раҳмонов як бор дигар назар, як бор дигар ҳамира ман бузургтар кунам дар рӯи экран, шумо хубтар бибинед. Инҷоро хубтар ман калонтар кунам, шумо инҷоро як бор дигар хуб диққат битиед. Зарбаро нигоҳ. За голову! Руки за голову, блядь! Бегом, Мо заданро дидед? Спускайтесь. За голову руки, блядь, положи! Шумо ҳамин як бори дигар нигоҳ кунед, нигоҳ кунед, заданро бибинед. Ин инҷо, аз инҷо шурӯъ мешавад. Ты на улицу! Хуб, хуб диққат. Вот, обезьяны, ёбаные! Дидед задана аз ин? Шумо зада, шумо ҳамин заданҳоро аҳамият битин. Чӣ гуна инсонро, оё ин аснод дорад, надорад, ин таҳти кадом шароит зиндагӣ мекунад, ба хотири чӣ дар унҷа рафтааст, фарзанд дорад, чанд сол дорад, фарқ намекунад. Бибин. Быстрее, блядь! Бегом, сука! Вот, смотри, пошел, блядь! Бегом, блядь! Бегом! Пошел! Ин зарбаро шумо нигоҳ кунед, ин зарбаро бибинед. Пошел! Пошел, блядь! Бо ин зарбаро. Вот, вот, сука, пустила! Все, блядь! Гуськом, блядь! Ой, идешь, сука! Ползи! Вперед! Живо, живо! Быстрее, давай, скорость надо! من از همه شما سوال میکنم که شما در همین حالت قرار بگیرید چیکار میکنید؟ در این حالت قرار گرفتن انسان دیگر محافظ ندارد. این همین گونه آبروت هم میبرن، شأن شرفت رو میبرن، میزنن، در نوار میگیرن، نشر میکنن در پیش خانواده، در پیش ملت، در پیش هموطن، در پیش جوراها، در پیش رفیقات، در همه جا آبرو و شأن شرفت میریزه. آخی این آبرو پسکنی ملت نیست، این آبشوی حقوق انسان نیست، این ریختن و فرو رفتن از بین بردن آبرو و شأن شرف و حقوق انسان نیست. مگر رحمانوف در فرانسه نشسته است و چیکار میکند؟ پیریه ها آب شدن برای مبلغ میگیره. از بین رفتن یخها و پیریه ها فاجعه بار برای تمام کشورهای آسیای مرکزی خواهد بود. آخه این از بین روی کل ملت ها در آسیای مرکزی مگر نیست؟ چرا یک بار صدا بلند نمیکنید برای این؟ هر کسی که صدا بلند کرد شما برده زندانش کرده. عمرعلی قوت، عزت امان، کرامت شریف، ده های دیگر وقتی که صدا بلند کردن برده زندانش کرده. بدر هر یک از اینها کرامت شریف میره میتقید، سنگ میزد، میگو چیکار کرده؟ کرامت شریف را برده در تاجیکستان زهر داده کشته. عزت امان رو برده در تاجیکستان 9 سال، بعدا باز 6 سال دیگه علاوه کرد و 15 سال برده زندان کرده. عمرعلی قوتف را در ترکیه کشته. ده های دیگر محافظان همین مهاجران را بیرون از روسیه و بیرون از تاجیکستان کرده یا برده زندان کرده.